Салом дӯстон ва забономӯзони азиз. Дар ин видео чуне ки рӯзи гузашта гуфта будем, як эфири дигар мекунем доир ба он саволҳое ки дар комент нависта буданд. Ҳамаш вақт нашуд буд ки ба онҳо ҷавоб гардем, доир ба инҳо гап мезанем ва доир ба дигар компаниҳое ки ба ғайр аз Agri ба Англия меоянд. Дар ин доир ба ин программо ҳам маълумот метаҳем ва инчунин дар бораи нақши омӯзиши забони англисӣ гап мезанем ва инчунин доир ба дигар программаҳо ба ғайр аз компанияи Agri. Хуб, овози ман чӣ хел рафтааст? хуб, фикр мекунам овозам хуб рафтааст. Ҳамхел аст? хуб, як бор дигар он шахсоне ки ҳозир пайваст шуданд, боз як бор дигар мехостам гӯям ки дӯстони азиз, дар ин видео оиди ба ғайр аз компанияи Agri боз як компанияи дигар аст, доир ба ин хоҳем гап зад ва боз доир ба он саволҳое ки дар комент нависта буданд, ба ҳамин онҳо вақт нашуд ки ман ҷавоб диҳам. Тасмим гирифтам ки якто видео гирифта ба ҳамин саволҳо ҷавоб гардонам. Ин ҳам осон ва қулай аст ва инчунин дар бораи нақши омӯзиши забони англисӣ гап мезанем. Хуб, овоз хубай. Хуб, раҳмат бародари азиз. Хуб, ман гап зада мегирам. Агар шумо ҳам саволҳо бошад нависед, ман ҳам хонда ҷавоб дада мегирам. Хуб, чуне ки дӯстони азиз ҳамин шумо медонед, компанияи Agri аз сабаби бисёр будани одамон, аллакай одамон бисёр ҳуҷҷатҳоро супоридан, бисёр анкетаро пур фирстондан, аз ҳамин ҳисоб сайтро ҳозир одам қабул накардааст аст. Хуб, он шахсоне ки 12 шагро регистратсия карданд, онҳо ҳам ҳанӯз ҳам интизор шавед барои гирифтани ҳамон интервю. хуб, ба ғайр аз сайти Agri, дӯстони азиз, шумо хуб медонед ки сайти Agri бесплатно бепул меовард. Хуб, ин дигар сайтҳо, дигар компаниҳо ҳастанд, инҳо тавассути шартнома, инҳо плата мебаранд, тавассути пулакӣ мебаранд. Хуб, компанияи Юг нижни тире Work, Юг Work аст. Юг Work аст ҳамин компания, дӯстони азиз. Хуб, кор мебарад. Оли ман ссилкаашро дар описание мегузорам баъд аз ин эфир. Хуб, ин ҳам ба мисли ҳамон компанияи Agri кор мебарад ба Англия, ҳамон дар соҳаи қишлоқ аст, ҳамон мебахшед, дар соҳаи ҳамон корҳои деҳқонӣ. Хуб, ба мисли ҳамон мевачини, гулчини аст, ба монанди ҳамин корҳо, ин ҳам ба мисли Agri меорад, дӯстони азиз. Хуб, ин компания фақат аз Agri дар чи аст? Ин компания якум пулаки аст, Sumitel. Он шахсоне ки мехоҳанд тавассути ҳамин компания метавонанд оянд. Он шахсоне ки мисол мехоҳанд аз ҳама беҳтараш интизор шаванд. Хуб, ҳозир ман саволҳо ҷавоб мегардам. Ман камтар дар ҳамин
дар ҳамин бора маълумотиям, чунки аксарият савол доданд ки бағайр аз агри боз компания ҳаст ё нест. Ман барои чӣ дар бораи ҳамин компания гап истодам? Барои он ки бисёр савол доданд ки бағайр аз агри ҳаст ки мо тавассути ҳавай равем. Аз ҳамин ҳисоб ман хостам ки дӯстон ва забономӯзони азиз дар бораи ҳамин компания гап занам. Хуб, ин компания публика аст. Ман ссилкаашро мегузорам. Шумо метавонед дар инстаграмашро ҳам мегузорам. Дар инстаграмашам дар омода саволу ҷавоб кунед. Ана акнун ин компания чӣ хел аст? Ин компания публика аст. Хуб, ин компания хуб се тест мегирад. Якум тесташ дар бораи қонунҳо ва дуюм тест дар бораи ҳамон корҳои деҳқонӣ. Сеюм тесташ дар бораи донистани забони англисӣ. Хуб, мисол он шахсоне ки аз ҳамин тест ҳамаашро хуб иҷро мекунанд, хуб онҳо бепул меоянд. Он шахсоне ки мисол хуб намедонанд, худи ҳамин компания дарси англисӣ метиҳад ва дигарошро ҳам меомӯзонад. Хуб, вақте ки шумо ҳамин тестро гузаштед, онҳо шуморо чӣ мекунанд? Хуб, ба шумо виза тайёр мекунанд, соц номер ба шумо аз Англия шартнома мекунанд, барои шумо мефирстонанд. Хуб, гуфта намонад ки ман дар бораи ин компания барои он маълумот додастем ки аксарият ҳам хеле савол доданд ки бағайр аз агри боз чӣ хел компанияҳо вуҷуд дорад, дӯстони азиз. Хуб, оз ман камтар ба саволҳо мехонам ҷавоб метиҳам, бо давомашам мегӯям. Хуб, баъди ошни танстирини чанд рӯз пас кост номер меяд шумода. Номер омад шумода. Ман баъд аз 2 ҳафта омода буд. Баъд аз 2 ҳафта омода буд. Ини баъди одамон то 20 рӯз омода буд. Баъзи одамон баъд аз 1 ҳафта омад. Ини баъзи одамон ҳақqa шуда буд ки баъд аз 1 моҳ омода буд. Не ки ин меояд, бародари азиз. Хуб, дигар савол. Одамое ки гуфтанд вақти я бо гап мехонам. Одамое ки гирифтанд вақти занг задан намегиранд. Сабр, я бо саволи хушро нависед, ба ман хонда ҷавоб метиҳам. Хуб, Шоҳрух савол доданд ки салом меҳрубон, мо заведани додем, заведани маҳкамаш дад кунем. Чӣ хел? Агар шумо бародари азиз чӣ кар бошед? 12 шагро пур карда бошед фақат барои ҳамон интервю, агар интизор ждал карда бошед, шумо ҳам ҳаракат кунед ки ҳамон ҳар рӯз тароед бинед, ҳамон соати 12 шаби ҳамон Екатеринбург тароед бинед, ҳамон саволо агар яке ҳамон календар ҷой холи шуд, чӣ пуррони вад кунем монед. Хуб, дигар савол. Салом бародар. Алейкум ассалом. Ҳамон компания гуфтӣ ки чӣ хел овем? Ман боз як борига мегӯям, номаш юк нижни тире вак. Ман ссилкаашро дар абистани мегузорам. Барои чӣ ман дар ин бора маълумот достем? Барои ин ки аксарият гуфтанд ки бағайр аз агри боз ҳаст ё не компания бисёр. Якташро хондам, дар борааш маълумот гирифтам ва якчанд одамон тавассути ҳамин омадаанд. Ман пеш аз агри ман аз ҳамин спорт будам, аз ҳамин компания спорт будам ва вақте дидам компания агри ҳам ҳаст, дар агри спорт будам, дӯстони азиз. Хуб, боз ногуфта намонад ки ҳамин компания агри агар Fruitful Jobs дар Англия аст. Агар агри тавассут Fruitful Jobs ҳамкорӣ кунад, ман ин компания ки ман гуфтам, хуб, компанияи Югвак ин бо компанияи Конкордио ҳамкорӣ мекунад. Хуб,
як минут надо. Бебахшед. خب فراموش میکنم. باید خلاصه بود باشه همه کارا بود نکنم. آره و شما با اول سه تا تست میگیرد حوزی گفتم یک تا تست درباره همون قاعده قانون ها همون دویم تستش درباره همون ساحه اگراری یعنی در همون ساحه چیه کارهای دهقانی به مثل کلوب نوچینی هم خیلی گوش سوال جواب میکنند سوم تستش درباره انگلیسی خب اگر شما همین رو همش رو گذارید وای بیپل میبرد خب اگر افتید اون توسط کورس پیشنهاد میکند کورسش رو میخونید این سوماکی است از همین حساب پولکی خب این کمپانی با کنکورد یا همکاری میکنند همونجور خونید در اینستاگرامش روی سوال و جواب کنید خب درباره فلاش پرسید مثال همش رو پرسید اون سوالی که شما دارید میتونید در اینستاگرامش پرسید در اینستاگرامش جواب میگرداند خب سایت باوری هست یا نیست گفتیم این سایت هم با مثل اگری هست نه که پلاتنی است خب او توسط تست گرفته بعد میبرد خب نه تست چه گفتم در چی تست میگیرد خب اونجا با دارد همون значокش هم هست که توسط کنکورد یا همکاری میکند برای کمپانی اگری چوب آدم قبول نمیکند دیگر اسرار خب برادر عزیز برای آن قبول نمیکند که بسیار آدمان آگاه شدند در همین کمپانی اگری خب حاضر هم چی کردن همون ظرفی خود رو پیشنهاد کردن همون حجت های خود رو پیشنهاد کردن و قبول کرد خب عصبی بسیار بودن سایدش رو محکم کرد اون شخصانی که او پیش قبول کرده بود همونها رو جواب میدهند باز اثر نو آدم میگیرد خب این کمپانی اگر کمپانی باورناک هست دوستان عزیز خب باز میخواستم یک چیز رو بگم که شما امین کمپانی اگری در اینستاگرام بینید هر روز چی میکند استوری میموند درباره همون فعالیتشون اونو چیکار کرده ایستادن خب همین سری من استوری شدیدم باز یک وای پروردن یک خونی نو پروردن که اون شخصانی که در اینترویو یکی میگذارند در آنجا هم پترن نشون میتین با چکش و همین پترن با چک وقتی که آشنا شدن در اینترویو دویم در یکترینبورگ در اونجا هم چی پتن و چک رو هم میدیدین خب همین سری در استوریشون دیدم اگر شما حوزه دارید هوی رو هم میخونید رابطه با آنگل داره در استوریش هم خیلی نیست که هست خب باز اونجا خونه باز معلومات بسیارتر میگیرید از همین حساب عصبی بسیار بودن اسرارов صدر آنه تو یک مدت معین محکم کرده است برای همین با خواست بسیار از همین آدمانی که در همین کانال هستند خب گفتن که یکم روی دیگرش هست یا نیست با من همین کمپانی یک وک رو معلومات دادم خب یک سوال 5 مایده وقت گرفتیم سمشین نامد پشت داده یک سوال خوب 5 مایده پنجمی مایده وقت گرفتیم سمشین نامد پشت داده نه اگر شما اینترویو ماهی مای گرفته باشید همون ماه شما زنگ میزنن وقتی شما انتخاب کردن بعد از پشتتون سابشن میبیاد که چی برای اینترویو یعنی دویم در آشنی با یک ترینبو دعوت میکنن وقتی شما انکیتی پر کرده شدید همین حجت های پیشنهاد کردید باید از پشتتون همون سنه و روز همون دات و سنه که با شما زنگ میزنه همه پشتتون میرد
шумо гуфтед ки 5 майда вақт гирифтем. Шумо вақт гирифта бошед, 5 май шумо занг мезананд. хоб рафшан савол даданд ки салом компания савол ҷавоб бо забони русӣ ё англисӣ се тести мегирад. хоб ин бо забони русӣ аст. ду тесташ бо забони русӣ, сесемангеш тесташ бо забони англисӣ. хоб дигар кушода намешавад чӣ? Не, кушода мешавад, фақат то он шахсоне ки ҳамаи он шахсоне ки ҳуҷҷат супордида ҳастанд, ҳамаи онҳо агар чӣ гирад, ҳамаи ҳамонҳоро Англия бефирстонад, он шахсоне ки интихоб карданд. вақте ки одам кам монд, одам холӣ шуд, боз сайда мекушад, боз одам мегирад. сайд кай ела мешавад. хоб сайд ҳозир ҳамин саволро ҷавоб гардондам. хоб сайд бародари азиз, агар шумо боз метавонед, агар барои боварӣ ҳосил кардан бароед ҳар рӯз чӣ кунед? Ҳар рӯз даромада чӣ дидан гиред? паспорти хоб федератсияи Россия бошад, шанси бисёр мешавад барои Англия рафтан ё не? бале бародари азиз, агар шумо мисол ҳамонҷо аз шумо пурсад ки патен нишон дед, шумо патен ҳамон паспорти ҳамон Россия нишон медиҳед. хоб акнун мақсади шансаш, яъне шансаш ҳамин ки инҷа ҳастанд ҳамкорои моён аз Россия тавассути ҳамин агри омадагӣ ҳастанд. хоб шансаш ҳамин ки шумо метавонед супоред. Бародари азиз, бе ягон патен аз шумо ҳеҷ намепурсанд. хоб ки агар масъалаи мехе аназар бошед ки мисол ягон бартария дорад ё не, инаш нест. Бародари азиз, ҳама бояд анкета пур кунад, ҳама бояд саволу ҷавоб кунад. баъди саволу ҷавоб баъд интихоб карда мегирад. Бародари азиз, хоб сайд маҳкама, бале сайд маҳкам. Бародари азиз, хоб агар барое ки шумо чӣ шавед, худом боварӣ ҳосил кунед, мисол бароед дар инстаграмаш ависият савол дидед ки мисол сайд кай кушод мешавад, ё ки ҳар рӯз бароед метавонед дар мурди сайдаш хабар гиред кай кушода мешавад. хоб сайдро аз куҷо ёбем? Аз YouTube ё Google? хоб муслим сайдро бародари азиз боз ба ман занг занед. овозам хуб рафтааст? Аз овозам хоб, ман фикрам овозам хуб аст. окей, не манзир 1 минут. овозам хуб аст? раҳбат бародари азиз, сомони Собирҷон. хоб инҷа савол доданд ки сайдро аз куҷо ёбем? ман силки сайдро дар видеоҳое ки дар бораи Англия аст дар описани мондагӣ бозам мехоҳам мегӯям. работа бо Англия нависед дар Инстаграм бо забони англисӣ, работа бо Англия нависед, ҳамонҷо мебурод дар профилаш силкаша монда ки ҳамон силкаша пахш мекунед, шуморо ҳамон пеши 12 шаг мебарад. ҳамон 12 шаг агар сайт кушода шавад, ҳамон 12 шагро пур мекунед. дар шаги 12-умаш ҳуҷҷатро мегузонед, даъвати интервю мегиред, мефирстонед иншоалло, агар сайт кушода шавад. боз баъди ин эфир ман силкаашро мегузорам, ҳам ини агри, ҳам ини юквокро. шумо юквок дӯстони азиз дар мурди савол дед, саволро ҷавоб кунед.
بعد از اون میتونید سپرید. بسیار کمپانی ها هستند اما پیش از سپردن کمتر هوشیار شدن کار باید باوری حاصل کنید. خب рамоҳота сайди агари чарх шуда мешавад ё не. бародари азиз, ин ҳозир ҳеҷ кас намедонад ки ҳайк шуда мешавад. Не ки ҳамонҳо ҳамон вақте ки одам ҳамон шаги якумашро пур кунад ҳамонҷо менависад ки мо то 2022 чӣ намегирем, одам намегирем мегӯянд, барои ин ки асаби одам бисёр буданд. Не ки боз як тарафи масъалаи дигар ҳамин аст ки он шахсоне ки ҳуҷҷат пешниҳод карданд ҳамон шахсони мумкин ҳамаашон нагирад. Бо ин ҳастанд шахсоне ки дар мобайни онҳо аз вақти саволу-ҷавоб меафтанд ё ки аз дар интервюи дуюм дар Екатеринбург меафтанд. Аксарият мегузарад. Не ки ҳастанд ҳамхеле ҳодисаҳое ҳастанд ки ман бисёр бачаҳое медонам ки аз интервюи якум дар ошни дар Екатеринбург афтиданд, онҳоро интихоб накарданд. ано ки мебинед ҳаме ҳавай намегузарад. Не аксарият мегузарад, ҳастанд шахсоне ки аз байнашон намегузаранд. Хоб ин компания боз чӣ кор мекунад? Як муддати муайян боз сар метиҳад, боз одам мегирад, боз размаха мекунад. Аз ҳамин ҳисоб баъзе бачаҳо гуфта ҳисоб доданд ки мешавад ки ҳамин ҳар рӯз соати 12 даромада ҳамин сайтро як аз назар гузаронанд, як санҷанд. Ин ҳам як тавсия ҳаст, бародарони азиз. Не ки ҳеҷ кас намедонад ки кай кушода мешавад. Барои ҳамин як тавсияи хуб ҳамин аст ки ҳамон работу воангро дар историяш бинед, ҳамон история хонда истед, ҳамаш дар ҳамон историяшон гуфта мегирам, бародарони азиз. хоб ин сайди агри бепул аст, дӯстони азиз. хоб сайди гуфтам аз куҷо аст. Ман номашро ва силкаашро баъд аз ин эфир бародари азиз мемонам. хоб салом бузухолас раҳмат бародари азиз, салом устод шуд раҳмат. хоб бародар ҳозир бо мон силкаи ин компания дигар ҳозир даром майли бародари азиз, ҳар ин ки ман ҳозир дар инҷи пурроям. хоб ман инҷа метавонам номашро нависам. хоб агар ман силкаашро монам, ман аз эфир берун мебарам, бародари азиз. баъд аз эфир ман ҳамон инстаграмашро дар инҷо мегузорам ва силкаашро ҳам мегузорам. бародари азиз, омада саволу ҷавоб кун, аввал саволу ҷавоб кун. хоб баъд аз он таро дар бораи ҳамин компания Ялухон чӣ хел фаъолият мекунад, бо кадом компанияҳои Англия ҳамкорӣ дорад, хуб значокаш дар онҷо ҳаст ё нест, ҳамашро саволу-ҷавоб карда хон. баъд аз он онҷо силка мондагӣ, силка зер кун, даромада ҳамон тестҳои иҷро кун. Агар тавони боз аз худашон чӣ кунем, боз тамос гир ё навис ки анин натиҷаи тести ман ин хел шуд. хоб ман меомадам бародари азиз баъд аз эфир. салом аз номи бачаҳои Лангар. Зинда бошӣ бародар. раҳмат бародари азиз. хоб бачаи Лангар, шумо чӣ кор кардед? Интервю гузаштед ё нагузаштед? раҳмат бародари азиз. хоб то чанд сола корба мегирад? ҳамин саволам дар комментарияи видео пештара нависта буданд ки то чанд солӣ мегирад. ман ҳаминро ба фикрам якчанд бор ҷавоб додам. хоб аз 18 то 50 солӣ мегирад, бародарони азиз. он шахсҳо мегирад ки шумо хуб медонед инҷа мебед кор аст, кори вазмин аст, кори сабукшам аст. аз ҳамин ҳисоб бояд одам як қобилияти хуби коркунӣ дошта бошад, бародарони азиз.
ҳозир ҳама Англия гуфтастани хуб аст. Мисол инҷам ҳам кор аст. Дӯстони азиз, хуб хат дар масъалаи оилака шумо огоҳ ҳастед. То чанд сола корба мегирад? Хуб аз 18 то 50 солия корба мегирад. хуб бародарони азиз, ана акнун боз дар бораи ин компания гуфтам, YoukWork, он шахсоне ки ба ман хоҳиш карда буданд, он касоне ки ба ман савол дода буданд, ман ба ҳамонҳо ҷавоб гардонидам ки манам хин компания ҳаст. боз шумо фикр накунед ки ин як компания реклама карда аст. Бародарони азиз, не, ман инро барои он гуфта истодам ки он шахсоне ки ба ман дар комментария нависанд ё дар личкаи Instagram ба ман навистанд ки ба ғайр аз Agri ҳаст ё нест компания, ман барои анамон шахсон ман ҳамин компанияи маълумот дода истодаам. хуб ба фикрам манро хуб мефаҳмед. хуб ана акнун дӯстон ва забономӯзони азиз, ба якчанд саволҳое ки дар комментарияи гузашта ба ман нависиданд, ба ҳамонҳо ҷавоб мегардам, ба барои ки ҳамааш баъза вақт намешавад ки ман ҳамааш ҷавоб гардонам. хуб ба ман навистанд ки агар муҳлати визаро дароз карда мешавад ё намешавад, ҳамқи гуфта савол доданд. хуб инҷа шартномаи шумо бародарони азиз то 6 моҳ ҳаст. Шумо 6 моҳ бояд ба ватан баргардед, ба Россия равед. хуб вақте ки Россия ё ба ватан рафтед, баъди 6 моҳ метавонед боз ҳамин компания Агрихри оед. агар ҳамин компания Агрихри шумо 3 бор рафта оед, худи ҳамин Fruitful Jobs ки дар Англия аст, ана шумо дар ҳолати аз 3 бор зиёд шуда метавонад ки муҳлати визаи шуморо зиёд кунад. баъди 6 моҳ рафтан чӣ хел мешавад боз? Мисол баъд аз 6 моҳе ки шумо дар Англия кор карда рафтед, шумо анкета пур мекунед, аз ҳамонҷо мепурсад ки шумо пеш дар Англия будед ё набудед. Шумо ҳа мегӯед ва онҷо ба ҳамон ба фикрам кадом рақам мепурсад. Рақами суғуртар чанд буд мегӯдми? хуб ба фикрам ҳамон рақам одам менависад, аллакане бидуни бе интервю, бе рафтан ба Екатеринбург ба шумо соцнамба мефирстонанд. Дар асоси вай визавои сентре меред, аммо аввал планки пур мекунед, баъд визавои сентре меред. хуб боз савол доданд ки тавассути оила равӣ намешавад. Не, тавассути оилавӣ тавассути фарзанд намешавад. хуб фақат метавонед тавассути ҳамсар ё замоят. хуб боз як каси дигар ман нависааст ки ҳеҷ вақте ки ман онҷо рафта дар рӯи ихтисоси худам кор кунам, мисол духтур аст ё ягон касби дигар аст ё усто аст, ҳамхел савол доданд ки бисёр савол доданд ки ман метавонам рафта дар рӯи ихтисоси худам кор кунам. Мисол ман духтур ё ки ман хирург гуфтанд, метавонам ки рафта дар соҳаи худам кор кунам. ин компания Agri фақат номи виза 5 tier номи виза аст, яъне seasonal work. хуб корҳои мавсимӣ, яъне фақат сезоне работа метавонад. фақат ин визае ки компания Agri метавонад, виза фақат барои визи корӣ аст. яъне ин визае ки дар рӯи ихтисос кор мекунед. хуб дар рӯи ихтисос ҳам омода кор карда мешавад, аммо ба шарте ки дар онҷо якчандо чи аст, талаботҳо аст. бояд одам дар ҳамон меъёрҳо, дар ҳамон талаботҳо ҷавобгӯ бошад, ба омода дар рӯи ихтисосаш кор кунад. ба ғайр аз ин бояд он дипломе ки шумо доред бояд статуси байналмилалӣ дошта бошад, бояд ба бозори меҳнат ҷавобгӯ бошад. хуб
ба ғайр аз ин бояд забони англисиро дар дараҷаи олӣ донед. Мисолан хеле ба ман савол доданд, ки ман хирург ҳастам, метавонам рафта дар соҳаи худам кор кунам? Бале, метавонед. Вале аввал бояд дар ин ҷо якта вакансия ёфтан даркор аст ва ҳамон вақте ки одам вакансия ёфт, ҳамон талаботҳои ҳамон вакансия, ҳамон меъёрҳои вакансия бояд ҷавобгӯ бошад. Хоб, сайти indeed.com медоред. Indeed.com ҳамонҷо корҳое ки мисол он шахсоне ки мебахшед ҳамин вакансияро дар ҳамонҷо мегузоранд. Сайти indeed.com бо забони англисӣ аст. хоб, инҷа ҳастанд мисол бисёр одамоне ҳастанд ки дар рӯи ихтисоси худ фаъолият мекунанд. Инҷа бисёр ҳиндуҳо ҳастанд, аз Болгария ҳастанд, аз дигар давлатҳо ҳастанд, ки омода дар рӯи ихтисоси худ мекунанд кор. Ин ҳам мешавад. Ин ҳам як шанси зур аст. бозори меҳнат ҷавобгӯ бошад. Мисол ҳам аз Тоҷикистон хуб кор карда метавонад ё аз дигар давлатҳо бояд дар рӯи ҳамон ихтисоси худаш ҷавобгӯ бошад. Ин бинед. Акнун дар ин ҷо бинед. Мебахшед як дӯстони азиз. Бинед, дӯстони азиз, дар ин ҷо нақши омӯхтани забони англисӣ бисёр муҳим аст. Бинед, шумо агар касби худро хуб донед, ин якум аст. Дуюм дараҷа бояд забоне донед, ки аз дигар давлатҳо, на фақат аз Россия ё ягон давлати дигар, шумо метавонед ки аз дигар давлатҳо рафта дар рӯи ихтисоси худ кор кунед. Ана ҳамин майда одам бояд зарурияти омӯзиши забонҳои русӣ ё хусусан забони англисиро хуб дарк кунад. оне ки ба ман савол доданд, ки ман хирург ҳастам, метавонам рафта кор кунам? Бале, метавонед. Забони англисиро бояд бинед, шумо агар мутахассиси соҳаи худ бошед, бояд англисиро ба мисли чӣ гӯям, забони англисиро хуб, ҳамон соҳаи худро бо забони англисӣ хуб фаҳмонида тавонед. хоб, боз савол доданд, ки ман мисол ронанда ҳастам, ман усто ҳастам, ман устои мисол акнун устоие ки он шахсоне ки ҳунарманд ҳастанд, аз дасташон ягон ҳунар мебиёд. хоб, ба ман савол доданд, ки ман метавонам рафта дар рӯи ҳамин касби худам кор кунам? Бале, шумо метавонед дар рӯи касби худ омода кор кунед. ҳамон сайти indeed.com ҳаст. ин сайт забони англисӣ қиди ҳамин вакансия ҳамонҷо хида мешавад. ҳамонҷо мепартад ҳамон вакансия. хоб, неки забони англисӣ дар кор аст. Мани ин компанияи Агри он шахсоне ки англисӣ умуман англисиро сафа намеданд, он дар талаботи компанияи Агри фақат забони русӣ аст. хоб, забони англисӣ нест, аммо англисиро донед беҳтарин аст. хоб, онҳо он шахсоне ки англисиро намедонанд, онҳо метавонанд ки он шахсонро ба Англия ба кор фирстонанд. танҳо дар фермаҳо, мисол танҳо дар чӣ қадр гӯям, дар он корҳое ки дар мисол дар соҳаи аграрият, мисол дар соҳаи мисол деҳқонӣ аст, маъни инҷа бо онҳоро мефирстонанд, бори ин ки дар инҷа англисӣ на он қадар лозим мешавад, аммо забони русӣ бисёр муҳим аст, ки дар ин ҷо Болгария, Украина русҳо ҳастанд, баъзашон супервайзер бо забони русӣ гап мезананд. аз ҳамин ҳисоб дар талаботи компанияи Агри забони русӣ дараҷаи якум меистад. хоб, аз ҳамин ҳисоб донистани забонҳои хориҷӣ бисёр муҳим аст. шумо борҳо шунидаед, ки ба ғайр аз касби кори худ мегӯ дар ин асру замон донистани дигар забонҳо ҳам лозим аст. агар шумо мисол ягончо хондагиам набошед, ки неки агар хоҳед ки рафта ба ягон давлати Европа кор кунед, бояд то андозе мисол англисиро донед. Мисол шофер бошед, метавонед чӣ аст, аз тарафи Полша аст бисёр ронанда чӣ мекунанд,
қабул мекунанд. Метавонед дар ин ҷо според не ки забони рӯзӣ дар он ҷо ҳатмӣ аст. Забони англисӣ ҳам донед хуб аст. хоб манӣ буд дар бораи нақши омӯзиши забонҳои англисӣ ва калимаомӯзӣ. Як то як роҳи мисол ҳамхе ман чихе ба мағоза равам. Ҳаминро занед ба англисиш мебурад, ҳамин гиред аз ё кунед. Шумо грамматикиёви чуқур хонда худро карар накунед. англисӣ омӯхтанаш осон аст. Фақат шумо он калима, он ҷумлаҳои аз хуб кунед ки барои шумо лозим аст. Ана ҳамуна аз ё карнакор. Мисли ман чихе ба бозор равам, ман чихе ба шаҳр равам. хулос ам хеле саволҳои оддӣ. хоб манӣ буд дар бораи нақши омӯхтани забони англисӣ. Анакун боз мерем ба дигар саволҳо. То чанд сола қабул мекунанд ина гуфтем. хоб муслим саволан ки рокиро чанд сум аз ҳисоби ки виза чанд сум. хоб бародари азиз, компания Agri, агар шумо компания Agriро назар дошта бошед, компания Agri бародари азиз, хоб ягон рокироро ба гардан намегирад. ҳамаш аз ҳисоби худи одам аст. хоб обши расход 75,000 бародари азиз, ҳамин 75,000 одам якбора намедиҳад. хоб пуле ки шумо сарф мекунед, аввал аз гирифтани несудии мустасар мешавад. хоб баъд аз он вақте ки шуморо интихоб кардан, хоб баъд аз шумо вақти бланки виза пур кардан, ҳоли виза меспоред. байни 26,000 рубл. ин вобаста ба нарх аст, ба асъор вобастагӣ дорад. 26 то 28,000 меспоред. боз аз визавои сентр пул метед ва баъд аз он барои ба Англия омадан, яъне самолёт пул мегиред ва ҳамроҳи худ 150 фунт стерлинг мегиред, чунки расходи як ҳафтаини шуморо шумо бояд дар ин ҷо худтон тед. Барои ин ки вақте шумо якум ҳафта кор мекунед, якум ҳафта шумо бу олӣ наметиҳанд, дуюм ҳафта мешавад, яъне баъд ҳамон олӣ ки ҳафтаи якуме метиҳанд. аз ҳамин ҳисоб ҳамроҳи худ максимум 150 фунт стерлинг овардан лозим аст, ки ҳамон барои продукта, барои он чизе ки то як ҳафта шумо лозим мешавад, шумо бояд истифода кунед. хуб, шабоз отлично, раҳмат. Thank you bro. раҳмат бародари азиз. хуб, масъалаи расходро гуфтем. агар шумо савол бошад, саволи нависед, ман ҷавоб мегардам бародари азиз, барои ин ки ин эфирро мумкин бо ин рӯзи якшанбе ё шанбе шавад бародари азиз, чунки дар мобайни ҳафта ман эфир карда наметавонам аз сабаби кор будан. барои ҳамин бисёр бародаро хоҳиш кардан, савол додан, барои ҳамин як эфир ташкил кардем ва дар бораи ҳамин бағайр аз компания Agri, дар бораи компанияи Юквок гап задам бародарони азиз. хоб, роҳгирӣ гуфтем масъалаша. бародар ман алида илзамида қалдидам, айсар спора мешавад. хуб, шукри Умаров бародари азиз, бале баъд аз 6 моҳ спора мешавад. барои шумо според, алакай ҳамон дани шумо баъзи онҳо ворид шудагӣ. хуб, баъд аз 6 моҳ баъзе обновид мешавад, шумо метавонед според. хуб, дигар савол, патент дар кор. бале, патент бисёр муҳим аст. ҳозир бинед, вақте ки одам бисёр мешавад, боз
талаботош камтар зиёдтар мекунад. Бале, патент дар кор аст. Ҳатто амон чеки патентро ҳам мепурсанд бародарони азиз. хуб, ҳамин 19 нафаре ки моро тамошо карда истоданд, бародарони азиз, ман дар бораи як компания маълумот додам. Юк нижни тире вок. Ман силкаашро мегузорам. Ҳарчи чӣ ман дар ин бора гап задам, бо ин ки аксарият ба ман савол доданд ки ба ғайр аз агар ягон компания ҳаст нест. Ман дар бораи компанияи Югвок гап задам. Ин маълумот барои ҳамон нафароне ки ба ман ҳамин хеле савол доданд. Ман инро ба ҳама нагуфта истам, танҳо барои он нафароне ки ҳамин гуфтанд ки ба ғайр аз компания агри боз дигар компания ҳаст ё нест. фикра маро хуб дарк кардед. хуб, бале, best of the best. бале, дидам бародари азиз. бале, ман дидам ҳатто дар бораи чекро ҳам мепурсад бародарони азиз. хуб, ассалому алейкум. Масуди Тинҷибрат кай қабул мекунанд компания? Ваалейкум ассалом бародари азиз. ҳозир ман ҳаминро гуфтам, вале сайт айни ҳол маҳкам аст. Агар кушода шавад, дар историяшон ҳам мегӯянд, дар историяи инстаграмаш. хуб, шумо аз ҳамонҷо огоҳ шуда ҳам метавонед, ё ки агар барои боз ҳам боварӣ ҳосил кардан, шумо метавонед ки соати 12 шиби Екатеринбург дар омада санҷидан гиред. боз як борга мегӯям ки компания агари ҳами он одамоне ки вай қабул кард, аз байнаш мумкин баъзе отказ ҳам аст. отказ мекунанд. Ако ҳамашоне ҳастанд шахсоне ки отказ мекунанд, як сонтар мерам. ҳастанд шахсоне ки меафтанд. аз ҳамин ҳисоб вай як сармета боз одам қабул мекунад. аз ҳамин ҳисоб аз вақт соати 12 шаб дар омада як аз назар гузаронед. хуб, шорух, бале, водитель мегирам бародари азиз. вақте шумо анкета пур мекунед, анкета мепурсад ки ту шофёр ҳасти ё не, права дорӣ ё не. шумо мегӯед ки бале, ман права дорам мегӯед. хуб, вақте ки ин ҷибед пешниҳод мекунед ки ман ронанда, шумо чӣ мегӯянд, тест мегӯянд, тест санҷанд. ба шумо хуб донед ки бародари азиз, транспорт амон рулҳои инҷа аз тарафи дасти рост, худома аз тарафи дасти чап бошад, ино аз тарафи рост авхел ҳастанд. бале, ин худома аз тарафи дасти чап аст, ино аз тарафи дасти рост аст. инаш ҳам ба айнобар гиред, чунки бисёр вақт одам чӣ мешавад, алиш мекунад. хуб, бале, мегирам бародари азиз, мегирам бародари азиз. агар шумо водитель шавед, хуб, боз мехостам як чизро гӯям ба ҳамин бародари азизе ки дар бораи водитель мегиран гуфтан шоҳрӯз. инҷа водитель ҳам хеле аст ки водитель мисол ҳамин соати 7 ё 6 ё 7 мисол ҳамон одамонро мегирад то ҷои кор мебарад, мемонад ва ҳамрӯи ҳамоно кор мекунад, фаъолият кор мекунанд, гашти бегоҳи ҳамоно боз мегирад мебиёд. акунун ҳамон соати кореш 2 соат ё 3 соат зиёд менависанд. агар ва 8 соат кор кунад, 11 соат ё 12 соат менависанд барои ҳамон ҳаққи ронандагӣ кардагиаш. ин хел мисол, ин хел нест ки мисол пассажиро мебарад, мепартод ва то омадани онҳо интизор шуда меистад. не, ҳамрӯи онҳо кор мекунад. фақат плюсеш дар ҳамин аст ки соати кореш нисбат ба дигарон фарқ мекунад ва бисёр аст бародари азиз. хуб, аслан бародар, як савол дорам. паспорт внутренний ман соли 2013 сол бо ҳамин анкета пур карда мешавад? бинед,
شما در انکیت دانی پاسپورت تاجیکی می‌نویسید سال چندم داد و سال چندم باقی می‌رسد. سال چندم باقی می‌رسد نمی‌نویسید و پاسپورت تنها در وقت ویزای سنتر در وقت گرفتن ویزا لازم می‌شود. در اون وقت اگر فرصت نشون میدید، برای اینکه در بعضی پاسپورت تاجیکی میپرسد، در بعضی پاسپورت تاجیکی نمیپرسد. اگر فرصت نشون میدید انشالله اگر سایت گشوده شود میتوانید همخی سپوری برادران عزیز. همین 19 نفر بغیر از کار در انگلیا یعنی درباره انگلیسی یا درباره زبان روسی یا که درباره آموختن انگلیسی یگان سوال دارد دیونی اگر خوش باشد حویسیت باز همان راهی بهترین آموختن زبان انگلیسی رو برای شما میگویم برادران عزیز. خب سوال دیگر من انا خوندم سلام برای کروچ خیلی در انگلیه بله رحمت برادر عزیز خوب رحمت خدا با شکر بله حالیز حاضر در انگلیه هستیم برادران عزیز. خب ما 12 شگه پر کردیم. خب چی میشیدم باشد یعنی چی میشه برادر عزیز 12 شگه پر کردید حجتای گذارید در اینتریام فرونیوات کردن وقت ساعت 12 شب اما یکترینبورگ انتظار شود اگر کلندر یکم وقت خالی برومد چی کنید وقت رو گرید و انکت رو فرستانید بعد از اون با شما تماس میگیرم. خب این سوال جواب سوال با همین انکت پر کرده میشه. بله با پاسپورت ورودی پر میکنید فقط آتی اکانچن سروک اونجا نیست شما نمینویسید پاسپورت سوال میکنید ویزای سنتر اگر شما انتخاب کردن در وقت ویزای سنتر همونجا میپرسد که پاسپورت تاجیکی زاگران با یک ورق دیگری که در بلانکی انکت پر میکنید همون بلانکی میگوید گرفته ویزای سنتر بیا شما همونجا پاسپورت تاجیکی میبرید اگر لازم شد فرصت نشون میدید. خب من نه زبان روسی نه انگلیسی را میدونم من چی رفتم ممکن انگلیا و خب برادران عزیز برای همین میگوید که زبان دانی جهان دانی زبان آموزی هیچ گاه دیر نمیشه برادر عزیز. شما حرکت کنید مثلا تا ساعت شده نشه همین انگلیسی روسی مشق کنید برای اینکه در طلبات همین کمپانی اگری دانستن زبان روسی بسیار مهم است چون که آنها زبان روسی سوال جواب میکنن. برای مثلا بپرسن که ما چی مثلا خشم باید گفته بانید یا که با زبان روسی میگن که در کجا کار کرده هستی خب میگه من در روسیه کار کرده هستم انا همینوش تو سایت گشوده شده نشه یک مشق کنید برادر عزیز هم زبان انگلیسی را هم مشق کنید. خب باز میپرسن که در انگلیه چقدر کار میکنیم یا که من 6 ماه کار میکنم من 6 ماه کار میکنم من در روسیه هستم من لگالی کار میکنم من همین باید با زبان انگلیسی با زبان روسی داشت. باز میپرسد که انکت رو کی پر کرد شما باید با زبان روسی بتونید که من خودم همین انکت رو پر کردم همین من انکت رو پر کردم شما کرید با زبان روسی با زبان تاجیکی نویسید در گوگل پیواچی زبان روسی انگلیسی میگن زبان روسیش همین نویسیدم من انکت رو خودم پر کردم همین رو از کنید سوال میته همین رو میپرسید با سوال میته که چند پول اولیگی میگیری یعنی زرپلاتا چند پول اولیگی میگیری با زبان انگلیسی با زبان روسی خوب فهمید مثال میگه که من مثال تقریبا میگه 50-60 هزار اولیگی میگیرم نویسید در گوگل ما 50-60 هزار اولیگ میگیرم همین زبان روسیش هر جو مینویسید میگیرید و برادر عزیز چی میکنید از کنید میگوید برای این زبان آموزی فقط حرکتی که در کار فقط مشق در کار ببینید ما اگر درباره شناوری ما اگر فقط کتاب خونیم نویسیم درباره آواز کنیم ما هیچی آواز کردن نمیتوانیم وقتی که دورنی او میریم ما اونجا با مشق میکنیم پای رو و دست رو به حرکت میداریم بعد شنواری رو از خود میکنیم
забономӯзӣ ҳамин хел аст. Шумо гиред ҳар рӯз якта калима асҳо кунед, walk мешавад кор, I walk, ман кор мекунам. Ҳаминро бо забони русияш ҳар рӯз машқ кунед. хоб бисёр видеоҳои омӯзишӣ аст дар бораи забони русӣ. Метавонед дар амоно дар YouTube истифода баред. ҳозир ҳамаи имкониятҳо фаровон аст дар бораи омӯхтани забони русӣ ва англисӣ. Дар ҳамин канали мо ҳам мақсади асосии мо омӯзонидани забони англисӣ аст. мо барои чӣ дар бораи Англия гап задем? Мо дар бораи Англия ва омӯзиши забони англисиро бо ҳам пайваст кардем, то ки мардум дарки омӯхтани дарки муҳимияти зарурияти омӯхтани забонҳои русӣ ва англисиро дарк кунанд, омӯзанд, фаҳманд ва рафта дар дигар давлатҳои Европа ё сайёҳӣ мекунанд, ё барои кор мераванд, ё бо дигар мақсадҳо раванд, ба мақсади худ мерасанд. Бинед, шумо якто мақсад доред, ҳамин мақсади шумо бошад. Барои ба ҳамин мақсад расидан, шумо бояд забони англисиро меомӯзед ва ба ҳамин мақсад мерасед. Бинед, ҳамин агар устод барои мисол ягон чиз созад, ҳавои асбоб дар кор аст. Вай ҳамон асбобро истифода бурда ҳамон корашро буд мекунад. Шумо англисӣ, русӣ омӯхта кори худро буд мекунед, бародарони азиз. Барои ҳамин дар омӯхтани забони русӣ, англисӣ ягон мушкиле доред, дар ҳамин ҷо нависед, ман дар комментариҳо иншоалло ҷавоб медиҳам. Ин канали мо омӯзишӣ аст. Ҳамин видеое ки ман барои шумо пешниҳод мекунам, ин ҳамаш видеоҳои таълимӣ аст, видеоҳои омӯзишӣ аст. дӯстони азиз, ва фикрам манро хуб дарк кардед. хуб, ассалому алайкум бародар Алексей Орлов. чӣ хел мепурсад? Сатурни ки ман рӯзи 21 март мерам. хуб, Аббос бародари азиз, ман ҳамин Алексей, ба ман ҳамин вақти суҳбат карда будам. ҳамин Сатурни ки ман ҳамин буд, як бачаи серьёзный аст. хуб, бози ман он саволое ки ба ман дод, ҳамашро ба ту мегӯям, ё дар хотира дор, бо ин ки акун ҳар кас ҳар хел савол медиҳад. хуб, якум масъалаи патент ҳамеша ҷобаҷо кунмон дар он вақте ки суҳбат мекунад патент ва чекашро гуфта як ҷо мон. хуб, якум саволам амин медиҳад ки амон Алексей ба манам хеле савол дод буд. Почтатро гӯй мегӯд. Шумо почтатонро аз ёд мегӯед? Ин якум саволаш. Саволи дуввумаш ҳамин буд ки ҳозир ту дар куҷо ҳастӣ мегӯд. Ҳамон шаҳр, ҳамон ноҳия ҳамашро мегӯед. Саволи дуввумаш ҳамин хел буд ки анкетаро ки пур кард? Анкетаро ки пур кард? Аббос, ман инро барои ту гуфтам. Барои мегӯ ки анкетаро худам пур кардам мегӯӣ. Хуб, саволи дигараш мегӯяд ки ҳозир кор кардоси ё не? Агар кор кардоси бошӣ, мегӯ ки ҳам ман кор карда истодаам. Мепурсад чанд пул ойлига мегирӣ? Мепурсад ки ман ойлига мегирам. Агар кор накарда истода бошӣ, мегӯ ки ман кор накардаостем ва мегӯяд ки ахирин бор дар куҷо кор кардӣ? Мегӯ ки ман дар ҳамин ҷо ахирин кор кардам. Ва боз як саволи мантиқӣ метиҳад ки Аббос мегӯяд ки барои чӣ туро аз кор уволид кардан, пеш кардан? Ин саволи мантиқӣ гӯш кун. Баъд ту мегӯяд ки не, манро аз кор пеш накардан. гуфтам хеле саволҳо ба хушӯ ҷавоб гардонем, бо ин ки онҷо мантиқан савол метиҳанд. боз мепурсанд ки фалон одамро мешиносӣ ё не? Агар бо саволи дигараш ҳам мехоҳем ки Алексей хеле савол дод буд ки гуфт ки дар ҳолати экстренный случай мо ба кӣ занг занем? ҳамон дар чандум шаги ҳамон анкета ҳамчунин ҳаст, ҳамон шахсро ту номашро мегӯӣ. Ва боз аз он савол дода буд ки Аббос
боз савол дода буд ки Аббос дар кадом шак сурататро партофтӣ, яъне суратро загрузӣ кардӣ? خب میگه که من در 12 شک یعنی زگروزی کردم، یعنی سوالش دایر به همین انکت هم هست. خب سوال دیگرش همین که عباس باز الکسی هم خیلی سوال میدهد که خب به فکرم زبان خوب میدونه، هر همین جو هم دانستن زبان بسیار یک نقشی مهم میبازد برادر عزیز. برای همین زبان دانه جهان دارید دوستان عزیز. اگر انگلیسی رو دانید هر روز حرکت کنید که یک تا کلمه از کنید، همین یا که فرزندان یعنی بخیش تواران هفت که مثال یا شخصان که شما خور هستن، فرزندان هستن یا جیانو هستن یا هم شخص که هست که زبان آموز هم در کسب و کارت هم در کار میشم برادران عزیز. تمامش عباس برادر عزیز، من کمتر از موضوع بیرون رفتم. عباس الکسی الو باز هم خیلی بوده که در انگلیا لیگالنی کار میکنی یا نلیگالنی؟ شما میگی من لیگالنی کار میکنم. خب سوال دیگرش همین بود که برادر عزیز الکسی پولی که در انگلیا کار میکنی همین پول رو تو چی کار میکنی؟ شما باید یگان جو رو فکر نکرده تست خیلی جواب کردن، خیلی برای ابوچین یا برای یگان چیز اون مقصدی که شما دارید هوای رو خوشو کرده فهمونید برادر عزیز. خب باز میپرسه که تو شرایط داری که مثال پولی ویزی تی بخیسته با یکترینبورگ تی پولی ساملو پولی گیرید با از دست که خدا یک چند فون کار با انگل برای همخینی شرایط داره یا نه؟ شما باید چی کنید؟ باید که هم من همخین شرایط دارم برادر عزیز. یعنی اون سوال هایی که الکسی برادر عزیز به من داده بود انا اکنون پوز میتونن هر کس با هر خیلی سوال داد. خب اگر عباس همین سوال همین گپای منو فهمید باشید در کامنتر ایویسکی من فهمیدم برادر عزیز. خب سوال دیگر برادر عزیز زیادالله محمود سوال دادن که اوجتا امکانات زبان انگلیسی آموختن هست؟ خب برادر عزیز بله همون جواب آموختن زبان انگلیسی هست برادر عزیز. شما وقتی که اینجا میبینید برادر عزیز شما در بین انگلیسی‌ها خیلی ممکن در بین همون رابطات استید کار کنید یا که با شهر وید یا که با اونجوری انگلیسی چی هست شما با لازم میشد دیگه شما اینجا با مقصد کار اومدید شما کار بکنید در جای کار بینیده اینجا بلغاری هست قریب ازش زبان روسی میدونن، اوکراین زبان روسی، روسیه هستن یا از مکدونیا هستن اونا تا اندازه زبان روسی رو هم میدونستین. خب شما هم میتوانید با اون شخصانی که مثال اکن هر جا هر خیلی است اون شخصانی که در پیش یک انگلیسی هم باشد خیلی ممکن بتونیم هم خیلی سیتواسیون همون حالت ما رو مجبور میکند که باید یکون چی گفتن یاد گیریم. بله امکانات هست برادر عزیز، امکانات هست. خب شما میتونید از همون جا هم برادر عزیز انگلیسی رو چی کنید مشق کنید. مثال اکنون انگلیسی رو شما چی خیلی مشق کنید برادر عزیز این گوش کنید. شما فکر کنید که با مغازه رفت وسید میپرسید که همین چند پول است، همین نرخ این چند پول است، همین رو حویسی گیرید، همین رو گیرید در گوگل پروچین حویسید یا با زبان روسی با زبان ترکی این طرح زبان انگلیسی برود، زبان انگلیسی میبرود اونجا با پخش میکنید یک تو کنوپکی هوای هرزی گفتنش هم میگه how much is it how much is it how much is it یعنی این چند پول است. خب انا همین اون جمله هایی که اساسی هستند برای شما در وقتی گپ زدن در کار میشد انا همون جمله های برادر عزیز چی کنید از خود کنید از یاد کنید. یک تو افترچی مادی گیرید در کسی مونید اون جای که مثال شما میخواهید که همون فکرتون رو با انگلیسی گوید شما میتونید
ҳамон суханҳо, калимаҳо, идеяҳое ки асосӣ ҳастанд, ҳамаро бо забони русӣ, тоҷикӣ нависта, ин тараф Google перевод чӣ қадр забони англисӣ карда чӣ кунед? Асхӯ кунед. Ё ки бо ҳамин канали мо, канали хеле зиёда аз 90 чандта видео ҳаст дар бораи таълим додани забони англисӣ. Ҳамонҷо тароед бинед роҳҳои омӯхтани луғат ҳаст. Ҳамонҷо ҳамхелинг ҳаст, ҳамхелинг видео. Бояд ҳамхелинг видеоҳо тамошо кунед, он луғатҳоро асхӯ кунед. Ҳамонҷо ҳаст тарзи пурсидани нарх ҳаст, дар ютуб мо ҳаст. Онҷо бо тарзи пурсидани суроғҳоро мо бо забони англисӣ, ҳамон адресро мо бо забони англисӣ чӣ хел мепурсем, дар ҳамонҷо ҳам тарзи пурсидани адрес ҳам мо якто видео кардам. Мондагӣ бародари азиз, метавонед ҳамонҷо дар омода чӣ кунед? Дастрас кунед. Ман тавсия метиҳам ки шумо англисиро сабук гиред. омӯхтанаш осон аст. Он калима, ибора ки барои шумо дар мадди аввал лозим ҳастанд, ҳамонҳоро аввал ҳамонҳоро азё кунед. Хеле англисӣ шовед, ҳамон дар Google переводчик ҳамон кнопки зер мекунед, тарзи англисиаш мегӯяд, дар хотир медоред. ҳаҷо менависед, мегӯяд ҳаваеро ҳар рӯз такрор, ҳар рӯз як чӣ омӯзед. Мисол, ҳар рӯз як калимаи нав. Мисол, ман чӣ хел ба бозор равам, ё ки ин чанд пул аст, ё ки нархи кор соаташ чанд пул аст. Пул ба англисӣ чӣ мешавад? Ё ки ман чӣ хел ба сартарошхона равам, ё ки ман чӣ хел бо работодател суҳбат кунам. Ана ҳамин гапҳоя. Мисол, ҳамин сухан кардан, чи омадан, рафтан, ин чанд пул аст. Мана ҳамин луғатҳои асосиро азё кунем, бародари азиз. Дар ин видео ман 2 видео ҳаст дар бораи луғатомӯзӣ. Онҷо ҳам метавонед ҳамин луғатҳоро асхӯ кунед. Англисӣ осон аст. Ҳамин словар луғат азё кунед, ҳайяҳа монда гуфта бирафтан гиред. Агар хитоб бошад, майда ислом мешавад. Барои ин ки мо вақте ки ба дунё омадем, аввал аз замин афтидем, хестем, баъд роҳ гаштани ёд гирифтем. Забономӯзӣ ҳамин хел аст. Хоб, ин буд дар бораи забономӯзӣ, бародари азиз. Боз дар бораи роҳҳои омӯхтани забони англисӣ бисёр аст. Ман як роҳашро гуфтам ки он калима, иборае ки ба шумо зарур аст, ҳаваеро дигар асхӯ кунед. Боз дигар роҳҳош ҳам ҳаст, бародари азиз. Ҳамаша ман шумо мефаҳмонам. Бед дигар саволҳои хонем, бо нагӯям ки саволҳои мо ҷавоб надоданд. Хуб, авоз ҷавоб надоданд. хуб, ягон компанияи нав ҳаст ки супорем барои кор. Мана Шукри Умаров, бародари азиз, ҳамин эфири ман сахир намекунам. Дар аввали эфир ман дар бораи як компания гуфтам ки номаш юк нижни тире вок нависки аст. Ман ссилкаашро ҳам баъд аз эфир мегузорам, бародари азиз. Хуб, бинед, ман бораи ин компания маълумот метиҳам барои он шахсоне ки аз ман мепурсанд ки бағир аз агри ҳаст ё нест. Ман номи компания гуфтам, аккаунтар маълумот додам. Шумо худи сайт дароед, маълумот боз гиред, бо админаш саволу ҷавоб кунед. баъд аз он ба як хулоса оед, бародари азиз. Хуб, ин савол додама, савол best of the best, беҳтаринҳо савол аст ки аз ман ҳам Алексей Орлов аст, 24 монда. Best of the best манавак он саволҳое ки ман Алексей Орлов ба ман дода буд. Ҳамин якто марди чи аст, серьёз мегӯям бо забони рӯзӣ, ҷиддӣ аст. Хуб, ҳамин ба ман савол ҷавоб карда буд. Ҳамин он саволҳое ки ба ман гуфта буд, ман аввал
аз Аббос ҳамонҷо як бародар савол дода буд, ман ҳамаи саволое ки ҳамин Алексей ба ман дода буд, ҳамаиша гуфта додам, бародари азиз. Фикрам фаҳмидӣ? хуб, саволи дигар. Савол: ман дар Тоҷикистон чӣ хеле виза гирифта метавонам аз Тоҷикистон? Бародари азиз, компанияи Агри фақат он шахсоне мегирад, ки дар Тоҷикистон бошанд. Агар Россия бошед, боз ҳам имкониятҳо хубтар аст, баро ин ки мо ҳам тавассути ҳамин компанияи Агри омадаем. Ҳамин он бачаҳои тоҷике, ки ҳамин Англия омаданд, иншоаллоҳ агар Россия бошед, ҳамин компанияи Агри хуш ояд, ҳамин тавассути компанияи Агри, баро ин ки компанияи Агри унҷо патент мепурсад. хоб برای همین در آسیا بدون شما با فکر من خوب است. اکنون باز دیگر کمپانی ها ممکن باشد برادر عزیز، نه که من درباره این کمپانی معلومات ندارم. تنها آن چیزی که ما خودمون همین اگری آمدیم و درباره بعضی کمپانی ها معلومات دارم، من اون همون رو برای شما پیشنهاد کردم برادر عزیز. احمدشاه مسعود رحمان برادر عزیز، مقصد ما هم همین است که همین برادرانی که همین ما رو همین کانالی ما با برادر عزیز که این کانال تعلیمی است، ما حرکت میکنیم که یک ویدیو پارتیم که یک به نفع خلق رسد. ببینید مثال یک چیز رو من اگر یک راهی گوزدن رو مثال اگر یک تو ویدیو کرده پارتیم، ببینید برادران عزیز، همه کس آن شخصانی که با انگلیسی ضرورت دارن، مثلا ما شخصا میبینم با برادران عزیز، چون که ضرورت انگلیسی دونستن انگلیسی روسی انا کنون ما درک کرده شدیم، انا کنون ما فهمیده شدیم. برای همین توصیه میدم که برادران عزیز زبان آموزید، یگان بغیر از کسب و کار خود آموزید زبان رو. بعضی فکر میکنن که من زبان آموزم یا من معلم انگلیسی میشم یا که من ترجمان انگلیسی میشم. گفتن خیلی بعضی آدما ایده فکر دارن، نه که این فکر غلط است برادران عزیز. همین زبان رو آموزید، بخاطر اینکه اگر شما دکتر باشید زبان انگلیسی آموزید، شوفر باشید آن کلمه عبارهایی که در شوفیوری استفاده برده می شود، انگلیسی برای دکتران، انگلیسی برای مهاجران، انگلیسی برای شوفیوران، نه همین آموزید. خب سوال دیگر، پاتریوت مسلم سوال دارن که خب برادر عزیز سودی مستی گرفته بعد انکیت پر کردن نکنم یا که بعد انکیت پر گرفتن نکنم؟ خب این هر دشم میشه برادر عزیز. شما میتونید تو 11 شکل پر کنید، سودی مستی گرفته بعد از اون سپرافکا مونده بعد اینترویو گرفته بعد فرستونید، یا که شما میتونید که اول سودی مستی گرفت بعد از اون انکیت پر کنید. این وابسته به خود شما است. هر شایی که شما پر میکنید سخرین کرده میمونید. خب فروزان گجادای رجب رمزیدین، ولی برادر عزیز فروزان یک 4 ساعت از ما دورتر در اونجا کار کرده شده است. اگه ما هر جا میکنیم کار خوبی هم در انگلیس است، فقط از ما یک 4 ساعت دورتر است برادر عزیز. عباس پاتنت فرشی کن اثبات میکنی؟ این سوال با من یا عباس برادر عزیز؟ خب نظر فهمیدن سوال امان بوده یا که از عباس دادید برادر عزیز؟ همین یک حویسیت با من جواب میتیم. خب شکر الله، سلام درود و علیکم السلام برادر عزیز، خوب هستید؟ سلام تو خوب، کاروش خیر. همین 16 کسی که ما رو تماشا کرده است برادران عزیز، یک سوال، همین آن شخصانی که ما رو تماشا کرده است، همین شما رو خواهش آموختن انگلیسی هست یا نیست؟ اگر باشد پلوس مونید، یا که یگون چیز نویسه که من فهمم که
дар бораи англисӣ ҳам видео кунем, бародарони азиз. Зара телефони ман 20% монд. Агар саволо бошад тез нависед, бародарони азиз, ки эфирро ба фикрам ҳад ҳам бисёр ҳам шуд. Хуб, бародар чӣ хел равем Англияда. Ман ссилкашро дар описание мегузорам, ҳамун сайдашро, сайдаш чӣ медароед. 12 шаг аст. Иншоалло сайда кушода мешавад. Баъд аз он ҳамун 12 шака пур мекунед ва пур кардани анкета осон аст. Номи фамилия менависед. Ҳамин бо забони англисӣ, ҳамин бо хати лотинӣ, ҳамин оматон бинед ки дар загранпаспорт нависӣ ки барои мисол меҳрубон, ҳамунҷо нависӣ ки барои мисол меҳрубон бо забони англисӣ ҳамин кипре нависед, оматон кипре нависед, аммо бо хати лотинӣ ҳамун азагатон аст. Вақти пур кардан шумо ҳамон дар болош сето байрақ аст. Байрақи Россия зер кунед, забони русӣ мешавад. ҳавӣ гиред, фамилия, имейл нависед, соли таваллуд нависед, поштатонро менависед ва баъд аз он чӣ айни загранпаспорт, соли чандум, соли чандумтон мешавад. Паспорти тоҷикӣ аст, соли чандум, соли чандумтон мешавад. анхенӣ карда пур мекунед. Ягон ҷои мушкилӣ надорам, бародарони азиз. бинед, дар анкета пур кардан ҳам хати забони англисӣ дар кор аст. барои ҳамин, бародарони азиз, мо тасмим гирифтем ки дар бораи Англия ҳам суҳбат кунем, дар бораи ҳамин зарурияти омӯхтани забони англисӣ, русӣ ҳам суҳбат кунем ва одамон ҳам бинед, ин як мисол мешавад. Мо дар бораи Англия суҳбат карда истодем. Бинед, ҳозир ҳама кас дар бораи Англия дар тиктокаш ё дар ютубаш абзур аст. барои он карда истодем ки мардум ҳаминро як мисол донанд, як намуна донанд ки ҳа, агар ман забон донам, значит зур будааст. Ман шансҳо дорам, забони русӣ, англисӣ. Хуб, саволи дигар, бародари азиз. Хуб, гап нест, бародар. раҳмат, бародари азиз. Хуб, ман интизор шавам. Агар компания агри бошед, бародари азиз, ё ин ки аз сари нав пур кунам. Шумо аз нав пур карда наметавед. бурҳон, шумо аз нав пур карда наметавед. ҳавайро, ҳамун дати интервюро агар назар дошт бошед, ҳар рӯз ҳавайро жда кунед, ҳар рӯз соати 12 санҷед, ки шумо ҳозир аз нав чӣ пур карда наметавед. ҳозир аз нав пур кардан ништо садаш маҳкам аст, бародари азиз. саволи дигар ҳамин ки, хуб, салом ҷураҷон, ман 50 сола ҳастам. манам мегирам кор дар ҳамон Англия ва акунун ин шумо як бор според, анкета пур кунед. вақте ки ватсап шумо савоҷҳо мекунад, ҳамунҷо аз мувофиқи виаш аз 18 то 50 мегирад. шумо вақте ки анкета пур кардед, ягон чиз намесӯзед, фақат ҳамун як ресурсии мосте ки одам сум дода мегирад, мумкин аввал сӯзад. як фикр кунед, не ки аз 18 то 50 соли одама қабул мекунанд. хуб, инҷа ҳастанд дар инсон мо кор мекунем. якта аз Россия аст одам, як дигар аз Қирғизистон ҳастанд, синни сол боло аст. хуб, шумо як шанси худро санҷед. шумо ягон чиз аз даст намедиҳед, фақат аз як ҳамон пули чӣ ресурсии мосӣ расхо мекунед. тамом. хуб, ассалому алайкум, бародари азиз. мегуфтед бораи виза гирифтан ва билет гирифтан ба Москва рафтан дар кор. азиз, шумо бояд дар Москва патент дошта бошед. баъд тавассути агри мешавад ё тавассути дигар компанияҳо мешавад. хуб, фирӯз як кас, ду кас, амин баъни 19 кас, ду кас хоҳиши омӯхтани англисӣ доштааст. ду кас, се кас. ба ҳар ҳол хуб аст ки шумо забон меомӯзед, аммо мондагиҳо кор дар Англия, ҳама кор дар Англия, аммо бинед,
шумо англисӣ донед дӯстони азиз метавонед дар он кас тавсия диҳед ё аз набиро, аз ҷиян, аз фарзандои оянда, аз фарзандон метавонед ки як чиз омӯзед. Ба ғайр аз ин шумо метавонед донистани ман инҷо таъриф накарда истодам ки шумо мисол англисӣ ин хел дорад. Англисӣ шумо хуб медонед ки як фоидабахш аст. Ман англисиро инҷо барои шумо таъриф накарда истодам, ташвиқу тарғиб накарда истодам. Просто ин канали мо ки канали омӯзишӣ аст, барои ман ҳамин партиятҳошо барои шумо гуфтастем дӯстони азиз. Ба фикрам ман хуб дарк мекунед, ман хуб мефаҳмед. Хуб, ҳамдуно худованд нигаҳбон бошад, барори кор диҳад. Раҳмат бародари азиз, раҳмат бародари азиз, ба шумо ҳам худованд барори кор диҳад, ба ҳами ҳамон худованд барори кор диҳад. хуб, ҳамон худованд ризқ диҳад, ризқи ҳалол диҳад бародарони азиз. хуб, ин саволро ҷавоб додем. Ба фикрам савол ассалому алайкум бародари азиз, мегуфтед ки ахарин ҷавоб додам, мебахшед. хуб, саволи Фирӯз ҳамин ки салому алайкум, сурати несудимости сураташ агар бошад мешавад? Бале, сураташ мешавад. вақте ки шумо бо оригиналчи сурат гирифтед мефиристонанд, шумо PDF кунед. тарзи PDF кардан агар надонед, ман мегӯям, PDF мекунед, сохранид как в PDF мекунед, варианти чи электрон мекунед, а телефонда мемонед. ҳаст яъне хоҳиш аст. раҳмат бародари азиз. хуб, ман пур кардам, бояд дар почта бояд SMS меомад, наёмад, сабаб дар чист? хуб, не, шумо анкети пур кардед, агар время пуронивад карда бошед, шумо бо сообщение намебиёд. шумо агар время пуронивад, ҳамон сание ки онҳо шумои занг мезананд тавассути WhatsApp, шумо ҳаминро агар пуронивад карда бошед вақтро, ба шумо занг намезананд. шумо мебахшед, аз почтаатон ягон чиз Фирӯз намефиристонанд. танҳо ҳамон дата, ҳамон сана шумо бо занг мезананд. агар шумо интихоб карданд Фирӯз, баъд аз он дар почтаатон силка мепартоянд барои пуронивад кардани время ва дати ба Екатеринбург рафтанро. хуб, Фирӯз, агар ман фаҳм бошӣ, ягон саб бошад, боз навис. хуб, Аббос, English беҳтарин аст. мо ҳаракат мекунем ки ман ин якто видео кардам дар бораи як видеои таълимӣ дар бораи омӯхтани забони англисӣ. мисол шумо чӣ хел гӯям, мисол вақте ки шумо ба Англия омадед, аз таможни ба шумо бо забони англисӣ мепурсанд ки барои чӣ омадӣ, мақсад дар чӣ аст. шумо бояд чӣ хел ҷавоб гардонед. ҳамин савол ва ҷавобҳое ки дар ҳамон ҷо метиҳанд, ман ҳаминро якто видео кардам. иншоалло мепартам ҳамон саволҳо ва ҷавобҳое ки дар шумо мепурсанд, ҳамон саволҳо бояд шумо гуфта тавонед. мисол агар шумо пурсад ки барои чӣ омадӣ, шумо гӯед ки барои кор омадам, ҳамин корро бо англисӣ бояд гуфта тавонед. ё ки ба мақсади таҳсил бошад, бояд бо забони англисӣ таҳсил гуфта тавонед. дар таможни вақте ки шумо мебед, бо забони англисӣ мепурсанд ки why are you here, барои чӣ ту дар ин ҷо ҳастани? хомӯш истодан дар кор нею. мисол гуфтан дар кор ки work бешуд, бо як калима work мешавад кор. ё ки агар турист бошед, мегӯяд ки tourist. то чӣ хеле ки мо вақте ки аз Тоҷикистон ба Россия мебем, мегӯяд ки мақсади омадан дар чӣ аст. мо мегӯем ки
کار میگیم که با زبان روسی در اینجا هم خیلی هست میگه که برای چی شما باید خاموش نایستید در بین آدما باید بگی که من برای کار اومدم واک و یک کلمه تمام واک کار تمام همین یک تومن هم خیلی ویدیو کردم انشاءالله با نزدیکی میپرتویم انشاءالله میبینید. خب برادران عزیز ضرر تلفن من کم بوده است اگر سوال باشد تست نویسید برای اینکه من میخورم اعطی میدونم. خب السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام برادر عزیز وقتی آنلاین سبس میبخشید در وقت دادن استفاده گرفتن جداد کردن زنگ نزدن سبب در چی باشد اثری نه وقت کریم چیکار کنیم. برادر عزیز شما وقتی که وقت رو گرفتید حجت ها رو موندید فرستاندید شما دیگر اون انکت درآمدن نمیتوید. اگر شما انکت درآمدن توانید باز وقت گیرید. اگر شما انکت گرفتن نتوانید برادر عزیز چی کنید ریاچی لینی همین سایدی اگری هست همونجا آواز من چقدر رفت است برادر عزیز آواز من چقدر رفت است جواب نیستید با من سوال با تست جواب کردنم آواز من نغز رفت است. خب آواز من چقدر رفت است نغز. خب آی باشه نغز رحمت سود خوب رزوان شو هست رحمت برادران عزیز. خب اینجا گفتن که من دات وریمه گرفتم. خب اگر شما گرفته باشید از پشتتون سابشین آمد یا نه همینجا تست نویسید برای اینکه ضرر تلفن من 10% ماند برای اینکه در وقت افیر کردن بسیار ضرر تلفن میبرود که ضرر مانا از میمونم. خب اگر شما برادر عزیز از پشتتون چی باید آمده باشد سابشین آماده باشد که همین سنه همین وقت تو باید داری اینترویو داری شما باید رو جدت کنید. اگر همون سابشین ناآماده باشد شما باید زنگ زنید کرچی نشه. خب از یک بینو منزله من تلفن رو بازگاه میزنیم. از یک بینو بود عزیز یک بینو میبخشید. خب رولتی که وقتی که از برادر عزیز من با شما گفته شدم آن سوالی که نوک خواندم اگر با شما سوال دو چی اگر شما رو انتخاب کرده باشند با بیتون سابشین بفرستند از پشت اگر افرستان باشند شما چی کنید روی اون سایت اگری رقمی واسطش که زنگ زنید که هم خیلی حال است همین ما فهمونید. خب گفتم خیلی سوال دهید یا که صورت سپراف سودیمستی نباشه میشد نه برادر عزیز اگر باشه خوبتر است برای اینکه همون طلبات باید شما جوابگو باشید و شناش حتما است برادر عزیز. از یک من تلفن زدم هستم برادر عزیز اکنون من همین زده گفته است نگفته است از یک من به گفته که بزنم. خب بهترین فیروز انگلیسی بهترین
خب از بین همه آدمان هستن شخصانی که انگلیسی می‌آموزند. خب برهان 9283 3437 زنگ زن سخنت کن در واتساپ نویس با خشوع‌تر فهمان من با جواب میگردونم اونجا من نویس که من برهان برای اینکه بسیار ممنون از واتساپ می‌نویسن از همین صبح گفتم اینو نویس اگر شما از یک تریمو گذشتید 95% از 5% دیگرش از ویزاوی سنتر از ویزاوی سنتر حجت توی شما گرفته با هوای میفرستن با посольство میفرستن 5% دیگرش در посольство اکن посольство اون در کدام معیار شما باید جوابگو باشید الان که انکت خشوع پر کنید به خطاگی پر کنید برادر عزیز انشا میشه خب دیگر سوال خونم خب کجا اومدیم خوندم اکا سوالی سلام خوبه رحمت علیشه رحمت خدا و شکر رحمت علیشه بابازاده رحمت خودتون سلام خوبه سلام تو هم تینج مستیبک احاتو سلام علیکم تماما قبول نمیکند яко аз қабул мекунад бо ҳозир як муддати муайян сайда маҳкам кардаги асабии одам бисёр супорданаш иншоалло боз як шудако боз месупоред фақат хабардор шуданакор амо дар историҳояш хонданакор дар инстаграм работа бо англ мевисед дар историҳояш гуфта мегирад ва сири ҳар чанд вақт ровни сайдашам бинед ҳамонҷо пур кардан бо як хити сурх мебурд ҳамин хити сурх бошад значи одам чи гирифтос аст фаҳмидам ака хушрӯ фаҳмонед баъди алгеда пур кардани як чанд номера занг задан лекин фаҳмидам ака хушрӯ фаҳмонед баъди анкета пур кардани як чанд номеро занг задан лекин бардоштам гап назадан номеро кодаш +44 яъни Англия фирӯз агар ҳамон вақти соата шумо занг назда бошанд бародари азиз онҳо аз ватсап занг мезананд шумо видео мекунанд бародари азиз онҳо аз телефон занг намезананд аз ватсап занг мезананд шумо бояд онҷо рақами ватсаптон ба филм нависӣ ки ҳамон рақами ватсапро занг мезананд бародари азиз хуб ё ки фирӯз 9283 3437 рақами телефони мани гир дар ватсап хушрӯ кард навис ман ту фаҳмидам ту ҳозир ту занг назадем хуб фаҳмидам хуб анакун барои чӣ занг назадан ё ки ҳамон ё ки дар ягон ҷо ягон хатогӣ шудагӣ ё ки аз тарафи онҳо хатогӣ шудагӣ агар занг занг назда бошанд бародари азиз гарчи линии доранд рақами телефони ватсап доранд ҳамоно гир занг зананд бародари азиз хоб садаки тӯ аз телефон хуб саволи мана ҷавоб гардон бародар саволотон саволо ҷавоб гардан фирӯз саволу ҷавоб гарданам гап нест брат барои хизматот зинда бошӣ бародарам раҳмат фирӯз бародари азиз хуб агар саволо шуд амин дар комментариҳо нависtan гирем ман саволро ҷавоб мегардонам агар шумо занг назада бошанд рақами гарчи линии ватсап дорад сайди агрия ман ҳаминҷо мемонам ҳамин зер мекунем боло ба рақами ватсап мебурад мегиред занг мезанед ё менависед оно ё баъдтар ҷавоб медиҳанд мегиред ҳамин ситуатсия мефаҳмонед ки ба ман занг назаданд хуб салому алайкум аз тоҷикистон прямо рафта мешавад Англия хуб аз тоҷикистон то он ҷое ки ман медонам бародари азиз аз тоҷикистон омода намешавад
бародари азиз, чунки компанияи Агри фақат он шахсон мегирад, ки дар Россия бошанд ва қонунӣ кор карда истода бошанд, бародари азиз. хуб, Фирӯз дар почта SMS омад. Фирӯз ба он кас саводоси мебахшед. Кам нест брат. Хуб, раҳмон бародари азиз. Хуб, Резвоншоҳ савол дорам, ки агар ман насиб иншоаллоҳ якумин бор меравам, иншоаллоҳ ака ҳамун чӯбчаҳои чиян чӯкоршон мекунем. бародари азиз, гӯш кунед. Шумо худшон мефаҳмонам, бо диққат бошед. вақте ки шумо рафтед ба Екатеринбург, аввал якто зан ё мард маълумот медиҳад дар бораи Англия, дар бораи оликаш маълумот медиҳад, дар бораи пур кардани визии бланка, дар бораи шароитҳои Англия боз маълумот медиҳад ва боз аз он як минут маша овози ман хуб рафтааст, бародари азиз, ки ман як телефонам сообщение омад. овози ман хуб рафтааст. бале, Резвоншоҳ, бале. хуб, вақте ки дар бораи Англия маълумот ки дода шуданд дар бораи пулаш, зарплаташ, ва баъд аз он шумо ду кас шуморо даъват мекунад барои ҳамон чӣ мондан, чӯбча мондан. Аку вай мефаҳмонам. якто тахту гӯем, тахти шахмат гӯем, барои мисол, хеле осон аст, вале бо меед, аку бо ҳамаша мебинед. бинед, дар он тарафаш сурохи аст, сурохи яъне шикоф аст. дар ин тарафаш якто чӯбчаҳо мондагӣ. хуб, дар ин тарафатон бози як каси дигарам хем мекунад, яъне ду нафарам хем мебурад, фақат тез ҳаракат накун. хуб, шумо ҳамон чӯбчаҳои гирифта, хуб, ба ҳамун сурохиҳо бояд монед, яъне хеле чаппа карда мемонед. агар ҳамин бошад, ҳаминро гирифта, гашти инхе гардонида ба ҳамон сурохиҳо мегузоред, ба ҳамон шикофиҳо. ин суръати шумо месанҷад. бояд шумо тез ҳаваро монед. фақат вақти мондан як тавсия метиҳам, ки тудаста монед. ту дастон истифода баред, аз як тараф монда бед. ҳар ҷо намонед. вақти шумо ҳар ҷо мемонед, вақте ки пур шуд, ҳар ҷо холӣ, ба монданаш мушкил мешавад. ҳамон чӯбчаҳо аз як тараф хушку карда бед ва ҳар ду дастро истифода баред. мисол ҳамхе мегиред, ҳамхе мемонед. мисол ҳамхе мегиред, гашти инхе карда мемонед шикарочи. яъне ҳамон чӯбчаҳоро чаппа карда мемонед. хуб, вақте ки ин шуд, боз онҷоба рақам аст. намедонам 5 ё 4 ё 6 хеле рақам аст. ҳамон рақамҳои бо забони русӣ мегӯяд. вақте гуфтани рақамҳо бисёр бодиққат кунед, ки вақте ки бори аввал мебинед, он рақам дигар хеле, вақте ки хушрӯ карда ҳаваеро одам нигоҳ кунад, вай рақам аллакай дигар хеле аст. яъне хулас ҳамон рақамҳо, чӣ хел гӯям, вақте ки якум бор мебинед, даромади аввал дигар хел рақам аст. вақте ки хушрӯ карда бо диққат мебинед, рақими аслиаш мебинед. онҷо яктош 9 буд, яктош намедонам 72 буд, 70 буд, чама хотирам не рақамош. барои ҳамин вақте ҳамон рақамҳое мегӯяд, ки ҳамин рақамҳои бо забони англисӣ гӯй, шумо хушрӯ карда гӯед, ки ҳамон хато накунед. вақти чӯбча мондан, тез аз як тараф бо ду даст монда бед. ҳамон кор ва осон аст.
аз ҳами муҳим ҳамон чи авай гузаред, авасаб гузаред, он тарафаш иншоаллоҳ чӣ мешавад. Акун инҷа шумо хуб фаҳмед, ки инҷа ҳозир моро 15 кас тамошо карда аст. Ҳамин 15 кас аз мобайншон ҳастанд он шахсоне, ки ҳоле умуман пур накардем. Ин он шахсоне ба ман савол дода истоданд, ки дар бораи ҳамин Екатеринбургу, дар бораи чи ино чи аллакане анкети худро пур кардаанд. хоб вай дар Екатеринбург рафта, вай рақамҳоро гуфтан, вай чӯчаҳоро монда, ҳамааш осон аст, фақат боз камтар одам зирак, камтар ҳушёр шуда кор, камтар суръати тез карда кор. Иногда бистро действовать. Баъзе вақт бояд одам тез ҳаракат кунад. Ҳамин вақте ҳамон ви мемонед, мегиред ҳамин ваёяд дар ҷои сурохӣ тез мегузоред. Ягон ҷои мушкил надорад, фақат тез ҳаракат карда кор. Дар вақти гуфтани рақамҳо ҳам камтар ҳушёр бошед. хуб, Резвоншоҳ, бале, хубай, раҳмат бародари азиз. Иншоаллоҳ мегузаред, Аббос бародар дар почтаи ман смс вообще наёмадай. Ани бародари худаш ҳамаша фаҳмон. Ана и бародар ҳамаша худаш фаҳмон. Агар аз бинеда бародари азиз, агар шумо вақте ки интервюя пуроневат ҳамон вақтро пуроневат карда бошед, аз подшоҳатон бояд сразу сообщение биёд, ки мисол фалончи бой ҳамин рӯз соати чанд мо ба ту занг мезанем. Гуфта хел сообщение мебиёд аз подшоҳатон. Агар сообщение наомада бошад, гуфтам ку арайчи линии гиред занг занед. Агар шумо пуроневат карда бошед время, не ки ба фикри ман, агар шумо дуруст пуроневат карда бошед, вақтро дуруст амон чи таътро агар холӣ мебуд шумо интихоб карда бошед, сода карда гӯям, агар шумо авайро дуруст карда бошед, ба фикри ман бояд ҳатман омода наштед дар кор. номерои ватсапатона як бор дигар гӯед, бародари азиз. 92 83 34 фақат галасовой фирстона ё навистӣ фирстонед, ман ба ҷавоб метиҳам, бародари азиз. Аббос, фаҳмо, раҳмат, бародари азиз. Забони англисиам, бародари азиз, омӯз. Дар кор мешавад. хуб, салом аки меҳрубон. Визаба чанд сум супордан дар кор ва билет чанд сум? Раҳмат акоҷон. Бародари азиз, бори аз се дуго он кардам, дар эфир будӣ, хотира омадӣ. хуб, пули виза ман 26 000 супоридам. Анакунун ин вобаста ба курси асъор аст. хуб, мумкин аз 26 то 28 000 рубл бошад. Авизавои центр ҳар хел пул метавонам. Ман 5 000 додам, ҳастан одамоне ки 3 000 доранд, ҳастан бо одамоне ки аман гуфтанд ки 7 000 додам. Ами хулас то 7 000 мегирад, ё мумкин аз он зиёдтарам пул гирад. Ин метавонед чӣ хел аст? Визавои центр дар кадом асос мегирад? Вақте шумо бланкия чи пур кардед, пули визия чи рақами картетон мезанед, 26 то 28 000 снимат карда мегирад, бо тарзи автоматӣ снимат карда мегирад, бародари азиз. Ва баъд аз он бо як вид дигар пайдо мешавад, визавои центр. Визавои центр ҳамон таъти даромади интихоб мекунед. баъд аз он ҷо паспорта ҳатман сурдаши ҳамонҷо загрузӣ мекунед визавои центр. баъд время мегиред, поинаш нависӣ ки ҳамин сана агар ту биӣ ҳамақа суи метӣ гуфта ҳамонҷо ҳамаш нависигӣ. хуб, раҳмати калон барои фаҳмонидан. марҳамат, бародари азиз. Забони англисӣ ҳам хуб омӯзед, бародари азиз, бисёр дар кор мешавад. ҳозир ҳамин 26 нафаре ки моро
тамошои каросус бардор аз ҳамин ҳама аз Россия ё аз Тоҷикистон шумо хе кунед, мисол ози шумо дар кадом шаҳр ҳастед, дар бале ҳастед, ҳамаеро дар комментария нависед. Кӯ ҳабшо занг мезанад. خب برادرای همین برادرای توجیکی ان تلگرام دارن، واتساپ دارن که همون آدمایی که ماه دکابر رفته بودن، همونج ما 18 دکابر بودیم، همونج یک تو گروپ کرده بودیم، همونج بچه یک تو گروپ کردگی من رقم واتساپش اون شخصانی که لازم است همون گروپی میتیا همون ادمین میگیم شما در همون گروپ پیوست میکنند. خب این سوال رو جواب دادیم. خب ویزاوی سنترش چند میگرد گفتم. خب ما در مسکو الکس موتور پالین بهترین ما در مسکو аргуҷо ҳастам мехед ависед. Ман фаҳмам ки бирин сол ман барои кӣ маълумот дода истодам, барои кӣ фаҳмонида истодам ва хуб тонам. Ман занг назадам, қабул нашудам чӣ. Хоб аз куҷо ҳастед? Ози бародари азиз, саволатон бир ҷавоб медиҳам. Да Питер мака беҳтарин. Питер аз Полен, Полша, дар Москва. Худ дар куҷо ҳастед бародари азиз? Ман аз шаҳри Москва беҳтарин. ҳамун шаҳр ё деҳа ё ҳамун макони худро нависед, ман бинам ки бародари азиз шумо дар куҷо ҳастед. Калуга Парвиз Иноятов. Салому алейкум ака, шумо чӣ хел хоб ҳастед? Саломатитон аст? Краснодар беҳтарин. خب بابا مسکوا ماشاءالله مسکوا شهری تمیدون بهترین ناز قدیم برای می شود. اینجا یک تو برادر هستن از زفرآباد آمده هستن، همراه خود ناز آوردن برادر عزیز. در 102 معلم شاهروخ. باز کجا هستید؟ در کدام شهر هستید؟ من دو بار بازی عطفه میتونم برادر عزیز. سوال شما رحمت دادرم. رحمت اکا. خب بازی سوال رو جواب میتونم. رحمت. خلاص اکثریت در روسیه بوده نه؟ غیر است. یک برادر از پولش هستن. این مهم است بگید. برادر عزیز، این برای من مهم است، برای اینکه من توانم که شما کجا هستید. برای اینکه اگر شما در ترکستان یا از دیگر دولت باشید، توسط کمپانی اگری همیشه برادر عزیز از همین حساب من پرسیدم و یک مهمی دیگرش از آن است که من ببینم که اینا اکتیو هستن یا نیستن. خب خلی شمسیه و علیکم السلام. شما ناز سمتون است. شما در قزاقستان باشید. خب شما اگر توسط کمپانی اگری باشد، اگر توسط کمپانی اگری آمدنی باشد، شما باید در روسیه باشید و پتن داشته باشید. از همین حساب من پرسیدم که اینجا گاز پرسی که این برای شما مهم است. برای از همین حساب برادر عزیز من پرسیدم. یکون سوالی وای نمیتونم برادر عزیز یک نشد. خب انا کنم همشون محصول گفتم از 18 تا 15 بخشه از 18 تا 50 سالی میگیرد. خب اگر دلتون چی باشد از سپورت یکم
минуси намеред. хоб мо аз Питер ҳастем. мега. хоб раҳмат ба шом. марҳамат. хоб ана акнун дигар саволҳо ҷавоб медиҳам. хоб ман барои он маълумот подостем ки дар бораи Англия ки дар ин ҷо дарки омӯзиши русӣ яъне омӯхтани забони русӣ англисӣ бисёр муҳим аст, барои ин ки дар талаботи агри забони русӣ дар ҷои якум меистад. вақте ки агри забони русӣ омадад, дар ин ҷо боз ҳам англисӣ ба кор меравад. шумо англисиро донедам тавассути агри омада мешавад, инҷа омода кор карда мешавад. агар дар ояндаро агар шумо фикр кунед, англисӣ барои шумо ба мисли обу ҳаво лозим мешавад. агар шумо хоҳед ки мисол дар дигар давлатҳои Европа фаъолият ва кор кунед, ё ки дар ватани худумон ҳам кор ва фаъолият кунед, донистани англисӣ барои шумо бисёр бартариятҳо дорад. ана якум ба саволҳо ҷавоб мегардонам, бародари азиз. хоб ин гуфтам. баъд ба шумо гавзани сосномеро ман омад дирӯз. мани Фория Саидов, ман дирӯз дар шаҳр будем. амин қариб Фория савол-ҷавоб карда будем дар бораи сосномер. маъни сосномер чи? A certificate of sponsorship, яъне як сертификате ҳаст ки яъне шуморо аз Англия истода спонсировать мекунанд, барои шумо платид мекунанд. шумо ҳамин рақамро барои шумо мефирсонанд. шумо ҳамин рақамро гирифта дар вақти бланки анкета пур кардан ҳамин рақамро менависед. ин бланки визавои сенро гирифта ба ба сафорахонаи Англия мефирсонад. Англия дида мепурад ки дар он ҷо як шахсе ҳаст ки ҳамин одамро даъва дорад. бар асоси ҳава ба шумо виза дада медиҳад. барои ҳамин дар вақти Фория Саидов дар вақти пур кардани бланка камтар боаҳамият бошед. хоб бародар, ҳамин бародарои тоҷики Англия дар васабо группа дорам. бале ҳамашон дорам. ман дар ҳамон ҷо ҳастам. ту ба ман навис, ман ҳамон рақамошон ату метиҳам. мо дар Москва беҳтарин. Полен, мо дар Москва ҳастем беҳтарин. ассалому алайкум ака, чӣ хел? пештон биёем. мега бародари азиз, шумо барои ба Англия агар мақсади кор омода дошта бошед, бародари азиз, шумо чӣ кунед? агар иншоаллоҳ компанияи агри одам қабул кунад, чимо анкета пур кунед, тавассути компанияи агри, бародари азиз, меояд. боз дигар компаниҳо ҳастанд. нависед дар Google ҷустуҷӯ кунед, мебурад. ман дар сашиви эфир дар бораи вай гап задам, дар бораи якто компания гап задам. барои ин ки ба ман савол доданд ки ба ғайр аз агри бо чӣ хел компаниҳо ҳаст. хоб бо саволи ин гуфтам, сини соло гуфтем, масъалаи визавои сентр чанд пул мегирад гуфтем. бо аз он хоб ин савол афид додем. хоб сини соло гуфтам. хоб Питер дем. Сурбонҷон, барои мо информатсия дар кор буд. ҳамин бародари исломӣ ҷавоб додан илтимос муомилаи хуб кунед. раҳмат барои муаллим меҳрубон. раҳмат бародари азиз. мақсади асосии мо ҳамин аст. ҳамин мо барои чӣ дар бораи Англия гап задем? бисёро моро камтар хато мефаҳманд ки инҳо дар бораи фоидаи худошон суҳбат карда истодан. бародарони азиз, ин ҳамин канали ютуби мо, бародари азиз, аслан канали таълимӣ аст ки забони англисиро бо роҳи осон ва қулай
мефаҳмонад. Мо дар бораи Англия барои он маълумот додем, ки як намуна шавад, як мисол шавад, ки ҳама англисӣ, русӣ омӯзанд метавонанд рафта забони русӣ ва англисӣ омӯзанд ё ягон забони дигар омӯзанд, як намуна шавад, рафта ба дигар ҷоҳо аз рӯи касбу кори худ фаъолият кунанд. бинед, дар ин ҷо ҳастанд шахсоне, ки дар мақомҳои баланд кор мекунанд. Як забон мақомҳои баланд дар он мақсиман дар он аст, ки дар асоси ҳамон касби худ, дар асоси касбу кори худ суҳбат мекунанд, фаъолият мекунанд, ки забонро хуб медонанд. Ин бисёр ҳамхел шанс ҳаст, агар он шахсоне, ки мисол забонро хуб медонанд, метавонанд дар асоси касбу кори худ ягон хел вакансия омода фаъолият кунанд. бародарони азиз, мақсади мо ҳамин буд. бародари азиз, барои ҳамин мо дар бораи Англия маълумот додем, то ки ҳама зарурияти нақши зарурият ва нақши омӯхтани забонҳои хусусан русӣ ва англисиро дарк кунанд. мақсади мо ҳамин аст. боз ҳам мо ҳаракат мекунем видеоҳои таълимӣ дар бораи англисӣ, роҳҳои осони англисиро барои шумо пешниҳод кунем. шумо ҳам дар бораи омӯхтани забони англисӣ, дар вақти омӯхтани англисӣ чӣ хел проблемаҳо доред, ба чӣ ёз доред, ҳаминро ҳамин мушкилотро нависед. мисол дар вақти хондан ман проблем дорам, ё дар гапзанӣ проблема дорам, ё ки дар луғатомӯзӣ проблема омӯзам, ҳамин саволот нависед. мо як видеои таълимӣ карда барои шумо пешниҳод мекунем. бародарони азиз, бахшиш борё. хаб бародари азиз, худо нигаҳбон бошад. ҷураҷон иншоаллоҳ аз фикри шумо иншоаллоҳ меомӯзем. марҳама бародари азиз, марҳама бародари азиз, иншоаллоҳ. хоб боря дар гӯши шумо айни ҳол. хоб мешад сулбонҷон сабр кунед. ин бани худо мебахшед, ман саволхон дигем. хоб, ассалому алайкум. чӣ хел бародар, аз Россия рафта мешавад? роҳгиро фирма метиҳад? Не, роҳгиро фирма наметиҳад, ҳамаш аз пули худи одам мешавад. Шерзод, ман силкашро дар описание мегузорам, ҳамин номи компанияро мегузорам. агар компания агри кушода шуд, чӣ метавонед ромади анкетро пур кунед, фирстонед, дар он тараф туи занг мезанед, ҳамашо гуфта мегиранд, ба шарте ки аз Россия бошед. бародари азиз, хуб, боз саволи дигар мехонем. васап партоака, васапата партоа, ҳамин рақами васип ман шумо аллакай гуфтам, 928334 фақат номатонро нависед, саволотонро нависед, фақат хоҳишмандам ки занг назнед. ман ҳамаша дида вай мекунам. агар як рӯз ё ду рӯз дер ответ додам, бахшиш не, ки ман ҳатман ҷавоб метиҳам. касал бошем ки гепатит мегирад, хорда. хуб, медонед, ҳамонҷо бо шаги 12-умаш бо якте справка чӣ мекунад, мепурсад, бояд ҳамон справка бояд шумо чӣ кунед. ҳамон справка бояд дар шаги 12-умаш шуданаш лозим. ҳамон справка бояд шумо ҳамонҷо таъмин кунед. ана ку масъалае ки шумо бародари азиз дар бораи касалӣ гуфтед, мисол бинед, мо инҷо омадем, мисол ҳама мисол кипор кароз ягон кас намеёд ки ту касалӣ, ту чӣ не, ки ҳеҷ намекунад. асос дар ҳамон тараф азиз. дар ин масъалаш бародари азиз, эҳтимол ҳамон ҳарчи линияи ҳамонвақти суҳбат кунед, ё ки ҳамон дар васабашон нависед. фикрам онҳо шумо ҳатман ҷавоб метиҳам. бародари азиз, ин ягон ҷои вай нест, ягон ҷои чӣ мегӯянд, ягон ҷои
ҳашивовар нест. Метавонед саволи худро диҳед. Ягон ҷои шарм ва айб нест, бародар азиз. Хуб, ягон ҷои вам надорад. Иншоаллоҳ пурсед, бародар азиз. Ҳамон гарачи лини сайди агри ҳаст. Ҳамон дар сайдашон скире сахрин кунед. Рақим васаб мебурод. Гӯед ки ман хеле ҳамчунин ҳолат дорам. Ҳамчунин ба ситуатсия ҳаст. Чӣ хел тавсия медиҳед? Не ки дар шаги 12-ум необходимости медсправки, бародари азиз. Намедонам шумо ба ман хурд ҳастед ё кам ҳастед, мебахшед. Амоҷо шумо дар шаги 12-ум ҳамин медсправкаро, хуб, ҳамонҷо медсправка талаб мекунанд, бародари азиз. Посредникоба сум диҳед, фиребатон мекунад. Бачаҳо ҳушёр шавед. бале, бародари азиз, сайди агри бепул аст. Худашон ҳеҷ ҳатто ҳамон дар истиёрашон менависанд ки free of charge. Free яъне забони англисӣ мешавад бесплатна, ройгон аст. Аксарият сум метавонанд, баъзеҳо фрей мехӯранд. Барои ҳамин хубтар аст ки чӣ кунед? Агар сайт кушода шавад, худатон супоред. Хуб, бале, Халило Сорбон, хуб гуфтед. Ки дар вақти пур кардан камтар ҳушёр шавед, ки дар баъзе хатогӣ накунед. Ва сайди агри бепул аст. Ман дар Екатеринбург. Беҳтарин, бародари азиз. Кадоме забони русӣ намедонад, беҳуда анкета пур накунед, намегирад чанд каста гардонед. Мана бо хеле савол доранд, ки навистанд, ки он шахсоне ки русиро намедонанд, анкета пур накунед. Бинед, ана акнун мо дар ҳамин ҷо зарурияти омӯхтани забони русӣ, англисиро дарк мекунем. Ана кӯман гуфтем, ки ман агар дар вақташ англисӣ русӣ мехондам, ҳозир ин хел будам. Ҳозир ҳам мешавад. Рафтода нашед, бародари азиз. Ҳамон шахсоне ки афтидан то 6 моҳ, баъди 6 моҳ метавонед шумо боз асри нав супоред. Не ки то 6 моҳ забони русиятонро машқ кунед. Practice makes perfect. Хуб, оре, хеле забони ширин дорӣ, бародар. Аслан бадар надорад. То ки шуда? Савол доданд, ки то ки кушода мешуда бошад. Хуб, бародари азиз, ин шумо ҳамон сайдашро медоред. Ҳамонҷо хати сурх нависагӣ аст. Хати сурх. Ҳамон хати сурх бошад, аз ин бармеояд, ки сайд кушода шуд. Хуб, ё ки история Инстаграмшон доред, дар историяшон менависанд. Боз тавсия медиҳам, ки ҳастади чанд вақт соати 12 шаби бо вақти Екатеринбург роед, бародари азиз. боз хуб фаҳмед, ки бародарони азиз, шумо агар русӣ, англисиро донед, фақат Англия аст. роҳҳои дигари ба дигар давлатҳои Европа ҳам рафтан ҳаст, бародарони азиз. Фақат гуфтан дар кор аст, бародарони азиз. хуб, ин гуфтем. Сакай худованд нигаҳбони ҳами тоҷикон бошад. Бояд ҳама ҳаракат кунедтон равед ба чӣ таври ҳар ҳафта 42,000 русӣ кор кардааст. ҳар ҳафта, бародарони азиз, бинед, агар дар Тоҷикистон ё дар дигар давлатҳо ё дар Россия ё ягон давлати дигар агар оликро ҳар моҳ диҳанд, дар ин ҷо, бародарони азиз, ҳар рӯзи ҷумъа метиҳанд. акнун ҳар ҷо ҳар хел метиҳад. Акнун дар ин ҷо ҳар кас ҳар хел мекунад кор. Аз 25,000 сар мешавад дар як ҳафтааш. 25,000, 30, 35, 42, 50, 55 ҳам хел меафтад. Ин вобаста ба ҳамон фермае, ки шуморо ҳамон ҷо мефирсонанд. Ҳаст баъзе фермае, ки мисол шароиташ бепул, зур ҷои корӣ дорад. Леки шумо инҷ бед, ҳамин 25,000 боло мекунед. Иншоаллоҳ
خب اینجا سوال دادن که تو رفته رسیدن چند پول رسول می شود؟ تو رفته رسیدن تخمینا تا انگلیا برادر از گوش کنید. تو همینجا اومده یک هفته ایستادن 75,000 روسی برابر. در این 75,000 روس برادر عزیز پول ویزا 26 تا 28,000 سودی مستی. خب بعد ویزاوی سنتر پولی که از یکترینبورگ самолот میرد هوای داخل میشد و بعد از اون همراه خود یگم چی میخره، یگم لباس میخره، اون چی میخره و باز یک سود ماکسیمالی 150 فونت استرلینگ همراه خود گرفته همراه خود اینجا میآورد تا که یک هفته اول شما عالی نمیتین. مثلا شما یک هفته میکنید کار، یکم هفته عالی نمیتین، دوم هفته یکم سومش میتین. آن خیلی است 75,000 میرود. آماشو مسعود سودان примерно 60. این شما چی نظر دارید؟ معاش رو باره تازه 40,000 میموند. هر جا هر خیلی میموند. 50 تا 42 45 بغیر از رسخودا سوربون. خب این بود برادران عزیز سوال و جواب درباره انگلیا. یک تو معلوماتی دادیم برای اون شخصانی که با من پرسیدن که بغیر از اگر باز کدام کمپانی است. من همین گفتم. باز درباره ضروریت آموزش زبان انگلیسی گپ زدیم. اگر قبول نکرده هستند برای چی قبول نمیکنند؟ اگر شما وقتش رو میشود با وینجی هم میشود، برای چی شما رو چی قبول نکرده هستند؟ اگر شما وقت رو پرون کرده باشید، анкет رو فرستون باشید، با شما سوشن آمد باشه که همین سنش با ما شما زنگ میزنیم. خب شما زنگ زدن سوال جواب کنند. ولی OVNG اگر VNG چی توش باشد VNG نشون میدهد که من VNG دارم. شما اول بپرسن که پترن داره، شما میگید نه من VNG دارم، همون VNG تون برادر عزیز نشون میدهد. توی هست время نشده است. خیلی سوال من شما خوب فهمیدم. بله وزیر همه در همین جای ایستادن. این رو هر روز خبرگیر، هر روز ساعت 12 شب 12 شب با وقت یکترینبورگ تا آمده خبر گرفتن گرفت. این время میشد. خب برادران عزیز ما زیاده از 2 ساعت سوال جواب کردیم. خب اگر سوالتون نباشه برادران عزیز چی میکنیم؟ افیر رو با پایان میرسونیم. خب نسیم جان رحمت برادران عزیز، انا کن همین شخصانی که ما رو گوش کردن از همین ویدیو یکم معلومات در کاری گرفتید یا نه؟ برای شما مثال در آموختن زبان انگلیسی یکم معلومات گرفتید یا که در آیا شما ضروریت آموختن زبان روسی انگلیسی رو درک کردید یا که درباره انگلیسی یکم معلومات فایده بخش گرفته باشید؟ شما میتونید فکر خود رو نویسید که من خوب درک کنم و فهمم که سخن رو با یک شخصانی گفته ایستادم که واقعا معنای گپ رو خوب درک میکنم و میفهمم. من فکر میکنم که همه فهمید و درک گرفت، چیزی فایده بخش گرفت. اون شخصانی که این پروگرام افیر رو ثانی تماشا میکنند برادران عزیز این 2 ساعت شد. برای همین شما سوال نویسید، من سوال شما رو جواب میگردانم. خب
боз як чизро мехостам гуфтам ки якто видео мепартоям дар бораи мисол ози инҷо ба фикрам ҳама англисиро макун ҳамина хуб медонанд намедонад. Вақте ки ба Англия иншоаллоҳ меояд, шуморо вақте ки чи дар таможни бо забони англисӣ мепурсанд ки мақсади ту дар чи аст, шумо бояд ҳамонҷо ҷавоб дода тавонед. Мо доид ба ҳамин мавзӯъ якто видео кардам. Иншоаллоҳ ҳамин видеоро хуб ҳамин баъд аз эфир ранаву баъдтар ҳамин видеоро мегузорам, тамошо кунед. خب انه شما باید وقتی که اومدید در تماشای با زبان انگلیسی میپرسند که برای چی آمده، شما باید با زبان انگلیسی گفته توانید که برای کار واک با یک کلمه ابراز میکنید. خب همین ویدیو هست، انشاءالله میپرتم فکر میکنم که برای شما فایده بخش است. فقط برای کار اونجا اگر بیزنس باشد میگه بیزنس، توریست باشد میگه توریست، همین است. خب اگر پیشگی انکت رو روان کرده باشی بدیم گرفته میشه. خیلی نه، شما انکت رو پیشگی برادر عزیز نمیفرستید. شما انکت رو خب انکت رو پر میکنید. همگی 12 شهر دارد. 12 شهرش درون شما بریم میگیرید، بعد انکت رو میفرستید. این نمیشه. خب برادران عزیز، همین بود سوال و جواب درباره انگلیا. یک معلومات دادیم درباره یک کمپانی بغیر از اگری با خواستی بعضی شمایان و درباره ضروریت و مهمیت آموختن زبان انگلیسی ما گپ زدیم. خب خشبچه هزار رحمت اکا، خیلی معلومات خوب دادید و ما هم بسیار چیزی فهمیدیم. خدا نگهبان، رحمت خدا نگهبان همین ما و شما باشد. رحمت حکم است دیگه، رحمت. خب باز اگر یکم سوال پیدا شد، سوال خود رو نویسید. انشاءالله تا قدر امکان با شما جواب میدیم. خب واقعی خود رو احتیاط کنید، پس زبان آموزی مشغول شوید. گودبای. گاد سپید. در پناه خداوند باشید.